мавқеъгириҳои мухталифи сарони кишварҳои узви созмони ҳамкориҳои Шонгҳой дар баробари ҳодисаҳои ахири Афғонистон ва тағйири ҳукумат дар ин кишварро таҳлилгарон далели мухолифатҳои пинҳонии аъзои ин созмон медонанд. ҳарчанд нишасти душанбе ва баҳсу баррасиҳо сари мавзӯи Афғонистон созмони ҳамкориҳои Шонгҳойро дар сархати аввали расонаҳои ҷаҳон қарор дода буд, аммо коршиносон онро на ба нуфузи созмон, балки ба доғ будани мавзӯи Афғонистон рабт медиҳанд. дар муқобил аъзои созмон натавонистанд тасмими ҷиддӣ ва ягона бигиранд. Но здесь как басни Крылова, когда в друзьях согласия нет. вале инҷо монанд ба масъале вақте миёни дӯстон тафоҳум нест, Крыловро мемонад. ҳамин тавр ҳам шуд. тафоҳум дар байни кишварҳои созмон нест. кишварҳои туркзабон дар мавзӯи Афғонистон ба кадом як даромади молӣ таваҷҷӯҳ доранд, мисле ки ба идома додани фаъолияти молии худ таваҷҷӯҳ доранд, ки мехоҳанд имконияти худро аз даст надиҳанд. чин ҳам ҳамин мавқеъро дорад. маълум шуд, ки дар масъалаи Афғонистон бештар аз ҳама Тоҷикистон дард мекашад. Тоҷикистон аз дигарон дида бештар аз ҷанг дар Афғонистон зиён дидааст. Войны в Афганистане, да? ба қавли Наби Юсупов, нишасти душанбе фурсати муносибе барои кӯмак дар қазияи Афғонистон ва намоиши нуфузи афзояндаи ин созмон дар ҷаҳон буд, ки аз он истифодаи дуруст нашуд. вале бархе дигар аз соҳибназарон бар инанд, ки баҳси ахир ба созмон ҷони нав бахшид ва онро дар саргаҳи таҳаввулоти байналмилалӣ қарор дод. این به تاثیر در فعالیت کاری شوس و دیگر مثلا ادکب نمیتواند که تاثیر نکند. دیگر اینکه اعضای شوس و ادکب ببینید دولت‌های برقدرت در اینجا حضور دارند. خب سیاستی در سیاست منطقوی و دنیوی اینا حسابگزار هستند و نفوذ دارند، تاثیرگذار هستند. آنها خواستار مکالمه شدن برای آنکه ما نمیتونیم نیروهای حربی را در اونجا وارد کنیم. شوس از روی قانون‌های عمومی جهانی کار میکند. таҳлилгарон мегӯянд, паёме ки кишварҳои узви созмони ҳамкориҳои Шонгҳой пас аз нишасти душанбе ба матбуот доданд, чизе бештар аз эъломияи расмӣ нест, аммо амалан дар дидорҳои пушти дарҳои баста ва хоса ҳама равандҳои ҷаҳонии марбут ба кишварҳои узв, аз ҷумла қазияи Афғонистон ва дахолати бархи кишварҳои узв дар ин қазия ҷиддӣ баррасӣ шудааст. анамун сиёсати дугонагӣ, духӯрагие ки Покистон имрӯз дорад дар Осиёи марказӣ, албатта این در مد نظر روسیه، ایران و دیگر دولت ها هست و فکر میکنم که این مطرح شده است در اینجا. ба ҳар тартиб аз ҳамоиши сарони созмони Шонгҳой ду даъват ҳам бархурд карданд. яке зарурати муколама бо Толибон ва дигари бунёди ҳукумати фарогир ва бо ширкати ҳама